давоми хониши бадеии романи замини падарон. боби чаҳорум. қамишкапа зоҳиран ба юртҳои қазуқӣ монанд буда, дарунаш хеле васеъ буд, вале ягон дару тирезае надошт. даромадгоҳи он бо намадпора пӯшида мешуд ва рӯзона рӯшноӣ ҳам аз ҳамин ҷо медаромад. аброр лампаро гиронда кайҳо ба ҷойи хобаш даромада буд. ӯ ҳамагӣ як курпаи калони чиркин дошт, ки ба дарунаш даромада печида хоб мекард. онро ба вай Нусратхоҷа аз занаш ба зурӣ гирифта дода буд. ӯ ба ҳурмати меҳмон саросима аз ҷояш хест. амаки Ҷамолбек барои Диловар 2 курпа ва як болишти калон оварда буд. аброр ба ҷои хоби тозаву дилкаши меҳмон бо ҳасад як нигоҳ карда монд. чой менӯшед? пурсид. Не раҳмат, гуфт Диловар. ман имшаб чой бисёр нӯшидам. лампаро кушам? боз пурсид аброр, ки барои сарфа кардани карасин шабҳо қариб лампа намегиронд. майлатон, гуфт Диловар ва шӯхиомез гуфт. моро дар торикӣ гург намехӯрдагист. аброр даромадгоҳи капаро бо намадпора пӯшонида, чароғро пуф карда буд, ки даруни капа ба зулумот мубаддал гашт. аброр ба паҳлӯи Диловар гузашта, дубора ба ҷои хоби худ даромаду: шабҳо бисёр хунук мешавад. ман сару танамро накашида хоб мекунам, гуфт аброр. имшаб чандон хунук не? пурсид Диловар. имшаб, гуфт аброр ба курпаи худ сахт печида. 1-2 моҳ пеш агар меомадед, хунукро медидед. шаб шамол аралаш чунон барф мезад, ки пагоҳӣ аз капа баромадан намешуд. ман шабҳо чакманамро ба сарам печонида мехобидаму дар дилам худамро таскин дода мегуфтам, ки то баҳор намурда бароям, албатта зан мегирам. зан хати 2 каса хоб кунед, гарм мешавед. тағоии Нусратхоҷа занаш нозой бошад ҳам сар намедиҳад, барои он ки шабҳо танҳо хоб кардан наметавонанд, хунук мехӯранд, хандида гуфт аброр. Диловар хандид. вай ки имрӯз бо ташвишҳои роҳ беҳад монда шуда буд, чашмонаш худ аз худ пӯшида мешуданд, вале гапҳои аброрро шунида ба ӯ мароғ пайдо кард. ин тавр бошад, шумо барои чӣ то ин вақт зан нагирифтед? кунҷковона пурсид ӯ. дар ин чӯлу биёбон зани бесоҳиб дар куҷост, ки ман гирам? бо алам гуфт аброр. дар ягон хона як духтари қадрас набуд. ман имшаб ба як нигоҳ дидам, ки амаки Ҷамолбек духтарашро ҳам гирифта омадааст. ваҳ, саги дайду, аллакай адолатро зери чашм кардааст, аз дил гузаронид Диловар. акнун хоби ӯ тамоман парида буд. шумо дар ин капа бештар бо амаки Ҷамолбек ҳамроҳ будетон? пурсид Диловар. ҳо бале, хаёлолуд ҷавоб дод аброр. ман ба ин ҷо тирамоҳ омада будам. хонаи нави амак қариб тайёр шуда буду, лекин ҳоло худаш дар ҳамин капа хуфтухез мекард. зимистон барояд, сипас зану бачаҳоямро кучонда меорам, набошад дар ин ҷо азоб мекашанд, мегуфт. шумо падару модар доред? ба ман падару модар чӣ кор мекунад? ман як сағираи бечораам, оҳи ба дарде кашид аброр. лекин ӯ дурӯғ мегуфт. падару модараш, хоҳару бародаронаш дар он сӯи дарёи Панҷ дар мазори Шариф буданд. аброр ҳам кайҳо ба он тараф гузашта рафтан мехост, вале ӯро Нусратхоҷа ва дигарон намегузоштанд, ки ба хубӣ равад. аброр дар ин ҷо ба онҳо лозим буд. Нусратхоҷа ба шумо чӣ хешӣ дорад? Не, бепарвоёна ҷавоб дод аброр. ҳам ту ману вай ҳамқишлоқием. вай бо калонҳои ҳукумат шарикӣ дорад. ман бошам як мурғаки беболу парам, мусичаки бегуноҳ. Диловар кинояҳои Идрисро ба хотир овард.
мо бесоҳибем ҷура, гуфт Аброр. барои ҳамин дар ин ҷо баъзе забондарозҳо масхара мекардагӣ шудаанд. хайр, ягон рӯз ба мо ҳам давр мерасидагист. ӯ беихтиёр боз оҳе кашида монд. вай чиҳо мегӯяд? Аз дил мегузаронид, Диловар. ба мо ҳам давр мерасидагист. яъне чӣ? пас гапҳои амаки Ҷамолбек дар ҳаққи Нусратхоҷа дуруст будаанд. наход авлодҳои Фузайлмақсум ва Иброҳимбек ҳанӯз ҳам аз ниятҳои ифлоси худ даст накашида бошанд, балки мусичаи бегуноҳ ин гапро аз аламаш гуфт. шояд охир вай ба Идрис ҳам рӯи рост таҳдид карда буд ку: бисёр шодӣ накун, ягон рӯз гӯшти ҳалоли туро юрмонҳо нӯши ҷон мекунанд. ин гапҳо чӣ маъно дошта бошад? шояд Нусратхоҷа хеле пухтакор асту пардапӯшона ва устукорона амал мекунад. аммо Аброр гурги ёбоӣ мактаби пинҳонкориро нагузаштааст. барои ин кор вақт надошт. Диловар як ба сӯи ҷойхоби Аброр нигоҳ карда монд. ба вай чунин намуд, ки аз он ҷо бӯи хун меояд. шояд ки ӯ дастонашро на як бору ду бор ба хун шуста бошад. дар дилаш гуфт Диловар ва худро ниҳоят дар ҷойи ноқулай ҳис карда, як ҷунбида ба дигар сӯй рӯй гардонд. Аброр кайҳо ба хоб рафта буд ва ҳоло баланд баланд хӯрок мекашид. шояд хобҳои бад мебинад, аз дил гузаронид Диловар. ба Нусратхоҷа ҳасад мебарад. вай бо калонҳои ҳукумат шарикӣ дорад, мегӯяд. шояд нафрат мекунад. ба ҳар ҳол аз рафтори Нусратхоҷа ҳам розӣ не. занаш нозой бошад ҳам сар намедиҳад, мегӯяд. аз ин гап маъниҳои бисёр баровардан мумкин. Нусратхоҷа ниҳоят одами макори зоҳиран муросоҷӯй, гӯё камҷуръат. вай бо калонҳои ҳукумат муваққатан созиш мекунад. зани нозояшро низ зуд зада ҳай намекунад. бо Идрис бар инҳо гапбарак карда мегардад ва ниҳоят дили Диловарбаринҳоро низ ёфта ба худ ром кардан мехоҳад. мусичаи бегуноҳ дар ҳақиқат мурғаки беболу пар аст, лекин Нусратхоҷа аз зотҳои дигар. мегӯянд, ки агар мор як муддати дароз одамро набинад, аждаҳор мешавад. Нусратхоҷа ана ҳамин хел мор аст, ки рафта рафта аждаҳор мешавад. Диловар дар ҷойгоҳ худро ноҳинҷор ҳис карда, боз ба паҳлӯи дигар гашт. ба Адолат чашм аъло кардани мусичаи бегуноҳ хуб не, мегуфт ӯ худ ба худ. Адолат духтари покдилу покдоман аст. наход ки ин мурғаки беболу пар ба кабутари баландпарвоз чанг андозад. Диловар ба хотир овард, ки амаки Ҷамолбек ӯро ба уқоби навбол монанд карда буд. амаки Ҷамолбек муболиға мекунанд албатта, гуфт ӯ ба худаш. ту куҷову уқоби кӯҳӣ куҷо? вай барои шердил кардани ту ҳам ту гуфт. ту чӣ хел уқоб ҳастӣ, ки як мурғаки беболу пар ба кабутар чанг задан мехоҳаду ту бепарво мехобӣ. ман уқобам гуфта бисёр аз худ нарав. Адолат бе ту бар ин уқоб ҳам ҳомии зур дорад. амаки Ҷамолбек лозим шавад, қаноти 10 калхотро мешиканаду кабутарашро аз чанголи ифлос раҳо мекунад. хайр, ин гапҳоро ба ту кай мондааст, Диловар? пурсид ӯ аз хаёлҳои худ ҳиҷола кашида. ту ба вай духтар бародар набошӣ, номзад набошӣ, ту ҳамагӣ як раҳгузарӣ, чандрӯза меҳмон. не, барои чӣ ман раҳгузарам, чандрӯза меҳмонам? боз худ ба худ мегуфт Диловар. ман ки аз акҳои худ дилмонда шуда ба ҷустуҷӯи одамони хуб баромадаам, пас ба нияти худ расидаам. одамони хубро ёфтам. акои Умархон, амаки Ҷамолбек, янгаи Хайригул ва ниҳоят Адолат. оё ман аз баҳри ҳамаи инҳо баромада ба ҷои дигаре рафта метавонам? пурсид ӯ
боз аз худаш: ҳеҷ гоҳ пас магар ман меҳмонам? ҳаргиз на, ман аз ҳамин рӯз эътиборан як узви ҳамин оила, узви ҳамин қишлоқ мешавам. адолат, охир адолат ин ҷо бошад, ман чаро ба ҷойҳои дигар овора шуда равам? пас он ҷаннату дузахе ки ман ҷустуҷӯ доштам ҳамин ҷост. Нусратхуҷа ҳам ба дигарон бадӣ карда бошад, кардагист, лекин ба ман ҳанӯз бадӣ накардааст кӯ. ӯ маро ба кори колхоз таклиф мекунад. табелчишав мегӯяд: акои Нусратхуҷа, ту сода будаӣ. Барои дилгармии ман мансабу ваъдаҳои бисёр дар кор не. Фақат ба амаки Ҷамолбек тундӣ накунӣ, озор надиҳӣ шуд. ҳаминро дон, ки агар туро ранҷонию мисли дигарон аз ин ҷо ронӣ, адолат аз колхози ту меравад ва ман дигар як лаҳза дар ин ҷо намемонам. Диловарро ана бо ҳамин хаёлҳои ширин хоб бурд. Саҳарӣ барвақт онҳоро амаки Ҷамолбек аз хоб бедор кард. Йигитҳо, хезед, ки бевақт шуд. Раис кайҳо шумоёнро суроғ карда омада буд. раис дар куҷо? Чӣ мегӯяд? Аз хоб чашм накушода мепурсид Аброр. дар хонаи мо, гуфт амаки Ҷамолбек. зуд дасту рӯятро шуста биёедтон. Аброр ноилоҷ бархоста даҳонашро калон кушода ҳамёза кашиду сипас чакмани сиёҳашро ба сараш андохта берун баромад. Диловар низ аз қафои ӯ хеста ҷойгаҳи худро ғундошта ба як кунҷ тахт карда монд. баъдан либосҳояшро пӯшида ба берун баромад ва аз дур дид, ки як сиёҳӣ дар лаби ҷӯй ҷунбида истодааст. вай Аброр буд, таҳорат мекард. ин мусичаи бегуноҳ оби ҷӯйро ҳам ҳаром кард кӯ, аз дил гузаронид Диловар ва аз ҷои Аброр нишаста болотар рафта дасту рӯй шуст ва бо рӯймолчааш пок кард. он тарафи ҷӯйро девор бар ин қамишзори ғуллӣ ва баланд иҳота мекард. аз байни қамишҳо чизе фиррӣ карда париду ва зуд аз назар пинҳон шуд. Диловар фақат як бор тоҷи зебо ва болҳои зарини онро диду халос. он мурғи даштӣ тазарв буд. афсӯс, ки нафаҳмида хусонидам. эҳтимол барои обнӯшӣ омада буд. гуфт худ ба худ Диловар ва боз хеле вақт ба қамишзори он сӯи канал нигоҳ карда истоду дигар чизеро надид. қамишзор ҳоло сокит буд. офтоби оламтоб баромада табиат ранги дигар гирифта буд. қамишзорҳои шабонаи бадвоҳима ҳоло чун баҳри заррин мавҷ зада ба тарзи афсонавӣ зебо менамуданд. Диловар аз баландии лаби канал ба сӯи қишлоқ нигоҳ кард. дар байни қамишкапаҳои бисёре ҳар ҷо якто ё дуто хонаҳои гилин менамуд. аз назди як хона харе ҳангаз зад. ду саги калон ғурғуркунон як гурбаро пеш карда рафтанд. зане кӯзаи сафол дар даст ба сӯи канал меомад. Диловар ба тарафи хонаи амаки Ҷамолбек равон шуд. дар назди хона Адолат дар дег ҷавотӣ мепӯхт. Адолат ба сараш яктаҳчаи дирӯза набуд, вале бо вуҷуди ҳамин ӯ ба ташвиши худ овора шуда аз наздик омадани Диловар бехабар монд. ӯ дар тан камзули махмалини дарози хушдухте дошт ва кокулҳои майдабофташ, ки то хами зону меомаданд, ҳангоми дар сари дег хаму рост шуданаш алвонҷ хӯрда ва пеш овезон мешуданд. духтар маҷбур мешуд, ки ҳар дафъа қомати мавзунашро рост гирифта, кокулҳои шуху бозингари худро ба қафо партояд. вай ин дафъа низ ба ҳамин мақсад сар боло карда қоматашро рост гирифта буд, ки дар рӯ ба рӯяш Диловарро дид. духтар аз ин рӯбарӯшавии ногаҳонӣ дасту по хӯрда рӯй панаҳ карданӣ буд, ки Диловар бо овози пурнавозиш: Адолат, гуфт.
духтар бо ду даст сандуқи дилашро дошта ба ҷавон нигоҳ кард. ассалому алайкум, гуфт диловар ба чеҳраи гулгуни духтар чашм духта. ассалом. овози духтар меларзид. вай бо ҳарос ба сӯи хонаашон як нигоҳ карда монд, ки мабудо падар ё модараш бо мард гап зада истодани ӯро дида намонанд. баъд дид, ки ҷавон ҳанӯз ҳам ба вай чашм духта истодааст. шумо ба хона дароед, гуфт. ва ҷавоидҳои шумо пухтагиро бихӯрам? бо шӯхӣ пурсид диловар. духтар хандид ва ба дигар сӯй рӯ тофта бо ҳаяҷон вай омада истодааст, гуфт. диловар дид, ки Аброр меояд. Аброр ҳоло телпаки сур дар сар ва чакмани сиёҳ дар бар хеле босалобат менамуд. ӯ қамчинро дар даст бозӣ дошта меомад. адолат саросима табақи чӯбини пурҷаводиро бардошта ба тарафи хона рафт. Аброр аз қафои духтар сар то пои ӯро аз назар гузарониду ба диловар чашмак зада гуфт: шаб ҳамин нозанинро хоб дида хестед? шӯхии ӯ ба диловар хуш наомад. ман дидам, ки шумо ба қибла саҷда мекардед, ба капа надаромада ба ин тараф омадам, гуфт ӯ гапро ба дигар су бурда. дуруст гуфтед. ман як ракат намоз хонда гирифтам, ҷавоб дод Аброр ва бо қамчин тап-тап зада чанги мӯзаашро афшонда илова кард. лекин шумо ҳам савоби бисёр гирифтед, муғамбирона хандид ӯ. пагоҳии барвақт рӯи зеборо дидан ҳам савоб аст. як фариштаи осмонӣ барои мо ба замин фаромадаасту мо бандаҳои ношукр пагоҳӣ ба саломи ӯ наоем, гуноҳи азим мешавад. ба диловар барои мо гуфта худашро қатъӣ кардани Аброр нафорид. ӯ ҳис намуд, ки адолатро рӯи рост ба Аброр рашк мекунад. худро каме ба даст гирифта гуфт: раис моро бисёр мунтазир шудаанд. хуб набудагист. Аброр як баланд сулфиду амаки Ҷамолбек гуфта садо дод. омадан гиретон, гуфт амаки Ҷамолбек баромад. ассалому алайкум. онҳо бо соҳиби хона як вохӯрӣ карда ба хона даромаданд. Нусратхоҷа чакмани сафеди зебо дар тан ба болиш такя карда як паҳлӯ менишаст. ӯ нимхез шуда ба диловар даст дода вохӯрдӣ карду ба паҳлӯи худ шинонд. шаб ба роҳат хоб кардед? пурсид ӯ. ё хунук хӯрдед? саломат бошед, нағз хоб кардем. иззати меҳмонии худро нигаҳ дошта ҷавоб дод диловар. янгатон шаб маро ҷанг кард, ки чаро меҳмонро партофта омадӣ, курпа ҳам бурда надодӣ, гуфт боз раис. курпа буд, хунук нахӯрдем, гуфт диловар. тағо, янгам ягон бор аҳволи маро ҳам мепурсад, гилаомез гуфт Аброр. ё ки дар ҳамон заҳхона танҳо пусида мурда рав мегӯяд. ту ҳам бекурпа мондӣ? худро ба нодонӣ зада гуфт раис. охир вай ба ту як курпаи калон дода буд ку? одам ба як курпа умр мегузаронад чи? тағо ранҷида пурсид боз Аброр. дили ин ҷиянамон дигар чиз мехоҳад. ба диловар чашмак зада хандид раис ва ба Аброр рӯ оварда гуфт: сабр кун ҷиян, аз кӯча ягон лӯлизана гузарад, қапида ба ту медиҳам. ҳа гапи ёфтааш ба худаш маъқул шуду завқ бурда хандид Нусратхоҷа. ба умеди лӯлизанак пир шудем ку тағо, гуфта як ба сӯи дар нигоҳ карда монд Аброр. аз дар амаки Ҷамолбек чойники калон дар даст даромад. ҷиян, имрӯз аспу аробаатро мону ту ҳам қатори одамон ба ҳашар баро, гуфт раис бо даромадани соҳибхона ҳазлу шӯхиро бас карда. чӣ, аробакаш одам не? ҷиддӣ ранҷида буд Аброр. ин хел нагӯй Аброр, гуфт амаки Ҷамолбек ба вай чой дароз карда. ман ҳам то ба қарибӣ аробакаш будам ку. гапи раисатонро гӯш кунед, гуфт Аброр. он кас аробакашро одам ҳисоб намекарданд. мардак ин қадар нозуктабиат намешавад.
гуфт Нусратхоҷа. Ба ҳар гап фукатро овезон кардан нагир. Ба ман ҳам миннат дар кор не тағо, гуфт Аброр. Агар хоҳед аспу аробаатонро ҳозир гиред. Ту аз пай лӯлизанак пиёда меравӣ? Боз шӯхӣ кард Нусратхоҷа. Рӯзам бе шумо ҳам нагузашта намемонад, бо тундӣ ҷавоб гардонд Аброр. Хайр, бас кун акнун, гуфт Нусратхоҷа. Мардак ин қадар майдагап намешавад. Монетон, мунозира накунедтон, Аброр, насиҳат кард амаки Ҷамолбек. Одами хурд ба ҳар гап бо калом баробар намешавад. амаки Ҷамолбек ин гапро барои он гуфта буд, ки Аброрро ором кунад, вале Аброр бадтар ба шур омада маъдаи дилашро кафонид. бале, ман одами хурдам, одами хурд, бонг зада гуфт ӯ. барои ҳамин маро хандахариши мардум карда мондаанд. худашон тамошот мекунанд. мардум ҳама масхарабозу тамошобин шудаанд. то рафт бадтар мешӯрид Аброр. акнун бас аст. ман дигар тоқати гап шунидану хандахариш шудан надорам. онҳое ки ҳоло ба ҳоли ман механданд, рӯзе меояд, ки ба ҳоли худ мегириянд, вале бефоида. ба Нусратхоҷа чашм духта таъкид намуд ӯ. шумо маънои гапҳои маро фаҳмидед? Бефоида. дер мешавад. манаҳатро гир, дандон совида гуфт Нусратхоҷа. аз меҳмон шарм намедорӣ? ба андомат як нигоҳ кун. ки туро мардак мегӯяд? тоқати газидани мурча надорию? гапҳоят ҳар кадомаш фил барин. Аброр хомӯш монда чойи пиёларо нӯшиду аз шӯридани худ дар дил пушаймон шуд, зеро хуб медонист, ки Нусратхоҷа ӯро ба танҳоӣ ҷеғ зада маломат мекунад. албатта Аброр низ аз ин дуғу пӯписаҳо ғаразе дошт. аз Нусратхоҷа талаб мекард, ки агар вай дар кор бошад, аҳволашро беҳтар кунад, муваққатан бошад ҳам хонадор карда монад. аммо Нусратхоҷа дар ин борҳо ҳатто фикр кардан намехост. ҳар дафъа Аброр аз нияти хонадоршавӣ гап мекушод, ӯ бо шӯхӣ ҷавобе медоду хандида мемонд. ё мегуфт, ки дар колхоз ҳоло ягон зани холӣ нест. агар ягонта пайдо шавад, баъд мебинем. ҳоло ба қавли худи Аброр фариштаи осмон барои вай шуда ба замин фуромада буд. Аброр қасд карда буд, ки аз пайи ба даст даровардани адолат шавад. аз гапҳои тунду тези байни раису Аброр дар байни аҳли суҳбат сардӣ фуромада буд. Нусратхоҷа аз ин ҳол дар назди Диловар хиҷолат мекашид. амаки Ҷамолбек ба раис чой дароз намуд, лекин ӯ пиёларо нагирифт. акнун мехезем. мардум ҳама ба ҳашар баромада бошанд мумкин. амаки Ҷамолбек чойи пиёларо ба пеши худ гузошт.